Донош ғалтида. Ин донош ғалтида. Чикор кардеси ту дар инҷо? Инам мегум, охи инам доно ин шарик дора, куҷо шарико донако ғалтида, лиқ-лиқ мекуна. Мон бағалта чикор мекунӣ, дар кор неста. Ира дига ҳай карда намеша. Ҳа, вар дига товнате, товнате, товнате. Ҳа, уже яка. Духтарака дидӣ? Ту бирон вайра тов бите. Ин духтарака? Ҳа, бирон вайра тов те. Охи тов метуму. Биё бирем ту тов те, ҳа? Агар мо тов битум ша, агар сараш гир мегардам. Мо тов тум. Худ тов туша. Ана беста. Ба мо бохи чӣ бугум охи ба? Ями хулосаи гап ки бугу э духтари хушрӯ, қати ман мегардӣ ё ки намегардӣ? Қати ман мегардӣ ё намегардӣ? Ҳа. Ки? Ассалому алайкум. Нағзе созен, тинҷи, раҳмат. Шумо нағзе созе? Гачи пурсам мумкин ай духтараки хушрӯ? Мара мегӣ? Ҳо, ҳо, шумора. Ози минут бе. Майли, пурс. Қати ма мегардӣ? Чӣ мегӣ? Ман қатит мегардам. Э, беақл, ту чӣ гуфтесӣ? Охи, мегум қати ма мегардӣ ё намегардӣ? Тара ақла дар ҷошай. Ман шу дорам, ду гӯдак дорам, и чӣ хеле гапай? Охи, ман ягон чизи безеб нагуфтам. Мегум қати ма мегардӣ ё намегардӣ? Не, намегардам. Намегардӣ? Не. Хай, хе боша. Ман худам тоқа гаштан мегирам.